саломи гарми моро бипазиред дӯстдорони барномаҳои телевизиони танин, хосатан барномаи комментшо. бовар дорем ки ҳамагӣ хубу хуш ҳастед ва дар ин рӯзҳои ҳар лаҳза тағйирёбанда бидуни кадом як бемории мавсимӣ мебошед. ростӣ мо низ аз беэҳтиётӣ имрӯз як каме бемор ҳастем, вале ба хотири шумо барномаамонро қатъ накардем. инак дӯстон, оғоз мекунем барномаро. ман неъмат салимзода бо нашри навбатии барнома меҳмони шумо ҳастам. биёед акнун мегузарем ба суроғи хабарҳои ҳафта. дӯстон, пеш аз ҳама тамоми тоҷикону тоҷикистонiyonро ба ин ғалаба табрик мегӯем. аниқтараш сарояндаи ҷавону соҳибистеъдоди тоҷик дар лоиҳаи телевизионии «Ну-ка все вместе» то ба финал роҳ ёфта, ҳамин чанд рӯз пеш ғолиби асосии ин озмун гардид. барои касоне ки пули ҷоиза ҷолиб аст, мегӯем ки пули он 5 миллион рубл таъин шудааст. дар давоми ҳафта низ як корбари мо дар инстаграм навиштааст ки агар имкон бошад баромади сарояндаи ҷавони тоҷик дар лоиҳаи «Ну-ка все вместе»ро нашр кунед. мо низ ин пешниҳодро ба инобат гирифта дар барномаамон оид ба ҳамин лоиҳа ва худи Фаррух Ҳасанов қадам ба қадам то ба финал расидани онро гуфта мегузарем. пас биёед якҷо тамошо мекунем. номи Фаррух Ҳасанов баъди ширкаташ дар марҳилаи ниҳоии мавсими панҷуми сабқати овозхонии «Ну-ка все вместе» дар шабакаи телевизионии «Россия-1» маъруф шуд. ӯ 25 сол дошта, ҳарчанд дар оилаашон касе санъаткор набуд, вале дар кӯдакӣ қобилиятҳои эҷодиро Ҳасанов дар худ кашф карда буд. Фаррух дар баробари таҳсил дар мактаби миёна, дар мактаби мусиқӣ низ таҳсил мекард, лекин дар ҳама маврид падари ӯ зидди чунин амалкарди Фаррух буд. аммо модари Ҳасанов ӯро дастгирӣ мекард ва ҳамеша ба ӯ аз асбобҳои мусиқӣ тӯҳфа меовард. Фаррух дар як суҳбаташ қисса кард ки як моҳ аз ҳисоби сурудхониву наворҳояш дар ютуб беш аз 20 000 сомонӣ даромад ба даст оварда, онҳоро пули нақд кард ва ба пеши падар гузошт. ҳатто падараш аз қазия ки огоҳ набуд, фарзандашро ҷамъ кардааст ки ин миқдор пулро аз куҷо дуздидӣ. баъд охири моҳ овардам, симоқи дар пешон мондам. ҳайрат, шок гаштан, ҷо гирифтӣ, дуздидӣ, чӣ хелиши ту як одами бекор, бале дуздидӣ, бача ҳатман бача кушид ё дуз мешавад ё ягон ғоратгар мешавад. баъд гуфтам ки хай кори ҳалолӣ, мақсад чотора нишон додам, гуфтам аз ҳамин ҷа маблағ омад, аз ин ҷа, аз ин ҷа, аз ин ҷа. баъд истод гуфт ман қати тавлакза намегирӣ. чун замони интихоби касб фаро расид, ӯ тарҷумону забоншиносро барои худ пеша кард. баъди хат Ҳасанов аз рӯи ихтисоси худ кор кард, вале шавқу ҳаваси мусиқӣ ки аз хурдсолӣ дар замираш пайдо шуда буд, ӯро барои бозгашт ба саҳнаҳои калон водор мекард. ниҳоятан Фаррух тасмим гирифт ки сарнавишти худро тағйир медиҳад ва ба эҷодкорӣ ҷиддӣ машғул мешавад. Ҳасанов бо ширкати худ дар озмуни байналмилалии истеъдодҳои Central Asia Got Talent ки дар он ба финал баромад, қадами ҷиддитарашро ба саҳнаи касбӣ гузошт. баъди ин ӯ бо скрипка ва гитара барои хориҷиён мустақим таронаҳоро бо забони тоҷикӣ ва русӣ, инчунин хитҳои хориҷиро бозхонӣ мекард. оҳиста Фаррух аз бозхонӣ ба иҷрои таронаҳои аслӣ гузашт, зеро ба фикри ӯ бозхонӣ ин туро дар зинаи дуюм қарор медиҳад ва бояд ба зинаи аввал, яъне сурудҳои муаллифии худ гузарӣ. бояд инро ҳам гуфт ки Фаррух бештар вақт сурудҳои хориҷиро бозхонӣ мекунад ва гоҳо ҳам аз ӯ талаб мекунанд ки сурудҳои миллиро ҳам бояд хонд. ҳоло 10 суруди муаллифӣ дорад ва дар миёни онҳо сурудаҳои ошиқонаи дар саҳар, шеъла, лейлӣ, резаборон ва чанд таронаи дигар ки барояшон видеоклип ҳам низ омода кардааст, ӯро савдовори муҳаббати мухлисон ва шунавандагон гардонидааст. ман ҳамеша чизи нав ва ғайриоддӣ илова мекунам то эҳсосотро ба вуҷуд орад. ман ҳеҷ гоҳ таслим намешавам. ҳамеша кӯшиш мекунам ки аз дигарон фарқ кунам, чизи нав ва муҳимтар аз ҳама аз они худамро иҷро кунам, гуфтааст ӯ дар як суҳбат. бояд гуфт ки Ҳасанов то имрӯз дар бораи ҳаёти шахсияш маълумоти пурраеро барои касе пешниҳод накардааст. танҳо маълум аст ки Фаррух Ҳасанов оиладор буда рӯзгори хушбахтона дорад. тавре медонем чанде пеш сарояндаи соҳибистеъдоди тоҷик дар лоиҳаи телевизионии «Ну-ка все вместе» иштирок кард. ҳарчанд ба гуфтаи Фаррух ӯ аслан намехоҳад дар ягон лоиҳа иштирок кунад, чун барои довталабон хело эҳсосоти вазнин аст вақте бо андак нуқс кори ӯро баҳои паст медиҳанд. дар ин қисмат ҳам устоди ӯ
сарояндаи номӣ ва продюсер Зафар Абдуалимов як рӯз ба ӯ занг мезанад ва пешниҳод мекунад ки Фаррух дар ин лоиҳаи телевизионии Россия иштирок намояд. Аммо Ҳасанов бо ҳар баҳона мехоҳад рад кунад. Вале як рӯз яке аз обуначиёни Фаррух ба вай суроғаи ба қайдгирии ин лоиҳаро фиристода бовар мекунонад ки Ҳасанов дар ин лоиҳа муваффақ мешавад. Қаҳрамони мо ҳам худро ба қайд мегирад. дӯстон, барномаи комментчоро идома медиҳем ва бояд гуфт ки лоиҳаи «Нуковсе вместе» барои Фаррух хело мушкил ба назар мерасад, зеро 100 нафарро қоил кардан кори осон нест. Фаррух барои ширкат дар сабқати овозхонии «Нуковсе вместе» таронаи «Lovelyро аз репертуари Билли Эйлиш ва Холид омода кард ки бо он қаблан доварони лоиҳаи осиёии Central Asia Got Talentро ҳам мафтун карда буд. Ҳамин ки ба саҳна ворид шуд, дарҳол таваҷҷӯҳро ҷалб кард. ҳайати доварон баромадашро 94 хол баҳо доданд ки ин барои ба даври ниманиҳоӣ гузаштан кифоя набуд. Дар даври дигар Фаррух суруди хити «Аркадаро» аз репертуари ғолиби Евровидение 2019 Дункас Лауренс бо таври олӣ иҷро карда ҳарифашро мағлуб кард ва бо 99 хол ба даври ниманиҳоӣ лоиҳа роҳ хат гирифт. ӯ дар даври ниманиҳоӣ композисияи дуэти Ҷони ва Ани Астиро пешкаш кард ва мутахассисонро ба по хезонд. Бо ин натиҷа ҳунарманди тоҷикистонӣ ғолиби даври ниманиҳоӣ ва ба таври автоматӣ ба финал. вале инҷо саволе ба миён меояд ки чаро Фаррух дар интихоби суруд бештар ба оҳангҳои орому ғамгинкунанда такя кардааст. Дар посух ба ин дар як суҳбат Фаррух гуфтааст ки иштибоҳ аст ки мо барои озмун сурудеро интихоб мекунем ки равиши якранг дорад. мо барои муаррифии худ танҳо 3 дақиқа вақт дорем барои дар он бошад то эҳсоси ҳакамонро бедор кунему ва истеъдоди худро нишон диҳем. аз тарафи дигар ба андешаи Зафар Абдуалимов дар ин даври ниманиҳоӣ навбати Фаррух шашум буд. мувофиқи санҷишҳо асосан ҳакамон дар ин қисмат хаста мешаванд ва бояд сурудеро интихоб кард ки онҳоро оромиш бахшад. ҳарчанд мавсими панҷуми озмуни «Нуковсе вместе» 8 сентябри имсол доир шуд, вале ҳунарнамои Фаррух Ҳасанов бо ин таронаи машҳур шоми 17 ноябр нашр шуд. роҳбари ҳайати ҳакамони озмун овозхони шинохтаи рус Сергей Лазарев ҳунарнамои Фаррухро фавқулода номида гуфт ки ӯ ин таронаро аз Ҷони ва Анна ҳам беҳтар хондааст. Лазарев гуфтааст ки дар ҳайрат аст ки чаро ӯ 97 имтиёз гирифт, на 100, зеро ба қавли сароянда Ҳасанов дар ҳар як садои ин тарона зиндагӣ дошт, ба худ метапид ва месӯхт ки ин хеле олӣ аст. ӯ сарояндаи тоҷикро яке аз ҳунармандони аз ҳама барҷастаи ин мавсим эълон кард. сомонаи расмии озмун Смотрим ру низ аз ҳунарнамоии овозхони тоҷик тавсиф карда навишт ки Фаррух Ҳасанови 25 сола ба маънои томаш доваронро ба маҳорат ва садои нотакрораш моту маҳбуд кард. ӯ қабл аз баромадан ба саҳна хеле ҳаяҷонӣ буд, вале тамоми нерӯашро ҷамъ оварда ҳунарнамоӣ олӣ кард. худи Фаррух баъди ҳунарнамояш ба ин сомона гуфтааст ки як кори фавқулода буд ва дар чунин лаҳзаҳои фараҳбахш ӯро танҳо як чиз ангеза медоду мехост пурра беҷо дода шавад ва исбот кунад ки ӯ кист ва ба чӣ қодир аст. бигзор ҳама донанд ки тоҷикҳо кистанд, гуфтааст ӯ дар мусоҳиба. ба иқрори сароянда Фаррух Ҳасановро барои шурӯъ кардани фаъолияти мусиқавии худ таронаҳои сарояндаи машҳури амрикоӣ Ҷастин Бибер ташвиқ намуданд ва Фаррух орзу дорад ки бо ӯ дар як саҳна суруд хонад. ӯ ҳарчанд зодаи Душанбе аст, вале саёҳатро хело зиёд дӯст медорад. бештар дар мамолики хориҷӣ низ сафар мекунад. бинобар ин дигарон аксар вақт Фаррухро ба амрикоиву итолиёвӣ шабеҳ мекунанд. хулоса Фаррух ния дорад ки кори он чанд лоиҳаро ба анҷом расонида дигар дар ҳеҷ яке аз ин лоиҳаҳо иштирок накунад ва танҳо ба эҷоди суруду намоҳангҳои худ ҳамчун сарояндаи касбӣ машғул бошад. акнун дӯстон муфассалтар дар бораи финали ин лоиҳа гуфта мегузарем. дар як мусоҳибаи худ Фаррух гуфт ки пеш аз ба саҳна баромадан пеши худ фақат як мақсад гузошт ки бояд баромади олӣ дошта бошад, чун ин лаҳзаҳои тиллоии ҳаёти ӯ ба ҳисоб мераванд ва ҳамин тавр ҳам баромад кард. тавре дар боло гуфтаем Фаррух кӯшиш мекард ки сурудҳои оромро сарояд, аммо дар финал фикрашро дигар карда хост як каме рақсӣ барои ҳакамон пешниҳод кунад. дар финал ҳатто дар қадами аввал ба ҳакамон нишон дод ки ӯ ба худаш бовар дорад.
бо ин баромадаш Фаррух аз 100 балл 97 баллро соҳиб шуд. аъзои ҳакамон низ ба ин баромади ӯ баҳои баланд доданд ва ҳатто Фаррухро ҳамчун сарояндаи касбӣ табрик намуданд. бо ҳамин дар даври ниҳоӣ як зодаи Тоҷикистон ки дар ҳама баромадаш аз номи Тоҷикистон месарояду ин ғолибияташро ҳам ба кулли мардуми Тоҷикистон бахшид ва ба ҳакамон тасдиқ кард ки тоҷикон чӣ тавоноӣ доранд. Фаррух Ҳасанов бо суруди худ пирӯз шуд. мо низ ба ин ҷавон дар корҳои минбаъдаш барору камёбӣ таманно мекунем ва ба ояндаҳои боз ҳам дурахшон ва пурҷилои ин ҷавони соҳибистеъдоди тоҷик бовар дорем. дӯстони азиз, ин буд нашри навбатии барномаи Каменчо ки ман Неъмат Салимзода барои шумо пешниҳод кардам. барномаҳои моро низ ҳамчунин метавонед дар YouTube, Instagram ва Facebook пайгирӣ намоед. то барномаҳои баъдӣ хайр.